17 апрели соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Исфара маркази хизматрасонӣ ва меҳмонхонаи ширинро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншоотро соҳибкори маҳаллии Сорбон Савриддинов дар масоҳати 2000 метри мураббаъ бунёд намудааст. бинои асосии маркази хизматрасонӣ ва меҳмонхонаи ширин аз таххона ва 5 ошона иборат мебошад. дар таххона бино 2 ҳаммом бунёд карда шудааст, ки замонавӣ мебошанд ва барои қабули 24 нафар дар як вақт пешбинӣ гардидааст. ҳамом аз ҳуҷраи қабул, хонаҳои либосӣ васкунӣ, истироҳатӣ, буғхона ва ҳавз иборат мебошад. дар ошона якуми маркази хизматрасонӣ ва меҳмонхонаи ширин дар назар аст мағозаи техника ва таҷҳизоти рӯзғор таъсис дода шавад. мо ҷавонони шаҳри Исфара хурсандем, ки дар шаҳри мо бо дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаҳои саноатӣ, меҳмонхонаҳо ва дигар инфрасохтор ба истифода дода шуданд, ки садҳо нафар соҳиби ҷойи кор шуданд. аз он ҷумла меҳмонхонаи 4 ситорадари ширин ба истифода дода шуд, ки мо чанд нафар соҳиби ҷойи кор шудем ва бо донистани забонҳои давлатӣ ва хориҷӣ ба меҳмонҳо хизмат мерасонем.